вақте ки беморони сил ё эйдс яъне спид ошкор карда намешаванд, на танҳо онҳо аз табобат дур мемонанд, балки ба бештар паҳн шудани ин бемориҳои хатарнок сабаб мегарданд. ин аст ки дидбонӣ ё мониторинги ин бемориҳо дар тоҷикистон яке аз бахшҳои асосии кӯмакҳои амрикоро ташкил медод. ин ёриҳо ба воситаи оҷонсии рушди байналмилалии иёлоти муттаҳидаи амрико ё USAID расонида мешуд. акнун бо қатъи сармоягузорӣ, ниҳодҳое ки ҷомеаро аз хатари сил ва эйдс ҳифз мекарданд, бо мушкил рӯбарӯ шудаанд. ассотсиатсияи ҳамкорӣ барои боздошти сил дар тоҷикистон яке аз онҳост. яке аз паёмадҳои метавон гуфт хеле манфӣ ки аллакаира ҳам аз ҷониби тамоми ҷомеа то як дараҷа эътироф шудааст, ин таъсири ҳамин қатъ гардидани маблағгузориҳо аз ҷониби донорон дар самти дарёфт аст. яъне нигоҳ кунед, агар 598 нафаре ки мо дарёфт кардем дар давоми танҳо як сол, агар маблағгузорӣ ки аз 5 ноҳия, фақат 5 ноҳия, агар маблағгузорӣ ки кам шуд, пас ҳамин дарёфт кам мешавад. дарёфт ки кам шавад, аллакай пешгирии сирояти сил то як дараҷа мушкил мешавад. ҳарчанд ки хуб мо 5 барномаи миллӣ дорем, 5 барномаи миллии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дорем ки хеле хуб пурқувват шудаги аз дастгоҳҳои навтарин марказҳои ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил ва аз ҷумла дар марказҳои ноҳиявӣ доранд. лекин ҳанӯзам зарур аст ки ҷомеаам ҷалб карда шавад то самаранокии фаъолиятҳо ё самаранокӣ дар самти дарёфти бемории сил зиёд карда шавад. USAID соли 2023 эълон кард ки барои бартараф кардани бемории сил дар тоҷикистон $20 миллион ихтисос додааст, вале моҳи январи соли 2025 ҳамаи ин кӯмакҳо ногаҳон қатъ шуданд. намояндагони вазорати тандурустии тоҷикистон гуфтанд, USAID яке аз шарикони асосии онҳо дар мубориза ба бемории сил буд. барои бемор гуфтан маблағ ҷудо намекард. барномаи USAID масъалаҳои корҳои ташкилӣ қатъи дастгирӣ мекарданд, ба мисоли мониторинги барнома, чопи маҳодҳои иттилоотӣ, дастгирии мутахассисон дар рафти ташхиси бемории сил, яъне хеле корҳои ташкилӣ қатъи таҷҳизотҳои муосири рентгени рақамӣ портативӣ доштем дар шаҳри мо, ки дастгирии USAID қатъи ҷамоат ба ҷамоат мегардонданд, барои дарёфти сарирафтӣ мақсад истифода мебурданд, дастгирӣ мекарданд. тоҷикистон ба феҳристи 30 кишваре шомил мешавад ки аз ҷониби созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳамчун дорои ҳолатҳои вазнини бемории сили бо доруворӣ устувор ва бемории сили ба дорувориҳои сершумор устувор муайян гардидааст. соли 2024 дар тоҷикистон 4500 мавриди гирифторӣ ба бемории сил ошкор шудааст. ҳамаи таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дарёфти бемории сил баъди қатъ гардидани маблағгузории беруна ба таври чашмрас коҳиш ёфтааст. USAID дар бахши тандурустии тоҷикистон танҳо барои мубориза бо сил кӯмак намекард. як бахши муҳими кӯмакҳои ин созмон ёрӣ ба гирифторони спид буд. аз ҷумла тестҳо барои ошкор кардани вируси норасоии масмумияти бадан бо пули USAID харида шуда буд. Эта резкая остановка, она может привести к таким негативным последствиям, что государство... ба якбораги қатъ кардани сармоягузорӣ метавонад ба натиҷаҳои манфӣ оварда расонад ки давлат шояд дар масъалаи сармоягузорӣ ба чунин маъракаҳо аз буҷаи кишвар сари вақт расидагӣ натавонад, ба хотири он ки бояд аз рӯи нақша давра ба давра омода шавад. ин пеш аз ҳама ба созмонҳои ҷамъиятӣ ки аз ҳисоби грантҳои байнулмилалӣ кор мекарданд таъсири манфӣ мерасонад. ин метавонад ба одамон мушкил ایجاد کند، زیرا سازمان که فعال بودن نمیتواند خدمترسانی‌های آن هم برای قشر آسیب پذیر و سیرت یافتگان ویروسی نارسایی مسئولیت بدن ختم می‌شود. Ключевых групп населения, наиболее подверженных, скажем, возможности заражения, инфицирования ВИЧ. қисми зиёди ёриҳои ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико ба тоҷикистон тавассути оҷонсии рушди иёлоти муттаҳидаи амрико ё USAID ворид мешуданд. соли 2024 ин оҷонсӣ барои кӯмак ба тоҷикистон $58.5 миллион ҷудо кард. дар поёни моҳи феврал маъмурияти Доналд Трамп қарор кард ки ироаи бештар аз 90% кӯмакҳои хориҷии иёлоти муттаҳидаи амрико тавассути USAID боздошт шавад. созмонҳои байналмилалии башардӯстона ҳушдор доданд ки қатъи кори оҷонс метавонад барои бахши тандурустӣ паёмадҳои фалокатбор дошта бошад.